برادران یک چند نمود штатифе ки барои шумо ма ҳамчун блогер пешкаш мекунам. Кадоми блогери навай иҷмаҳал кӯшиш накунед ки профессионални сар кунед. Манами профессионалниш ҳама чизиш ҳаст. Ҳама чизи ручной, яъне ки тамоми чизиш ҳаст. Иҷмаҳал профессионални сар накунед. Обычный бигирен ҳамун 900 сум 1000 сум намияй дави то юла ҳастай. Ая намиш сар кунед. Ё штатифа барои фотоаппарат. Инаи ма гирифтам. Иҷмаҳал ҳаракат накунед ки чизи қимат. Чизи қимата мегирӣ. Албатта кашшаш хубай, корш нағзай, камтарак вазнаш вазминай. Ана не стоит тахтуна қағам додан сразу. Вақте ки кор кардем, пулдор шидем ба оз инамиш басса. Инамиш басса. 1000 сумай, неми сартон зиёдтия. Диде? Саба как хешрак да кисатон медозем, рафтан мегирем. Бародарони азиз, кӯшиш накунем ки дар аввал қимат бигирем. Қимат мегирем, дар кортон намешава. Беҳтараш арзонтар бигирем, бо дилтон наша як кас дигара метинаш.